ассалому алейкум кадвонони азиз, ба канали кӯчақанд хуш омадед. имрӯз дар ифтор мо оши арабӣ тайёр мекунем. ин ош оши парҳезӣ аст ва чӣ хеле ки аз номаш маълум аст, он яъне зербаки ин ош дар об тайёр мешавад. ва барои мо 2 литр об лозим аст ва барои 2 литр об ошро ман барои 4 нафар тайёр мекунам ва ним кило гӯшт меандозем ба об. об сард аст ва мегузорем ки биҷӯшад ва баъдан кафкашро пурра тоза мекунем. ба он пиёз меандозем ва сабзиро ранда карда меандозем ва зимнан мехоҳам бигӯям ки ҳамаи андозаҳо, дастури таомро боз ман дар зери видео менависам. барои ҳамин, барое ки шумо боз фаҳмотар шавад, зери видеоро бубинед, унҷо ҳама андозаҳо навишта шудааст. кафки рӯяшро мегирем, пиёзро меандозем, баъдан сабзиро меандозем ва мегузорем биҷӯшад ва баъдан ба он адвияҳо илова мекунем. дар бораи адвияҳо ин ҷо вобастагӣ ба хоҳиши худатон аст. масалан чизе ҳаст ки ба як кас маъқул аст, ба як кас маъқул нест. барои ҳамин худатон шояд чизе ҳам наандозед. ин ҷо вобастагӣ ба худатон ҳаст ва барои ҳамин ҳар хушбӯе ки барои шумо маъқул аст андозед. мегузорем ки биҷӯшад ва дар як пиёла 3 қошуқ руб яъне тамат мегирем ва ба он 3 қошуқ равған меандозем ва адвияҳоро илова мекунем. камтар об меандозем то он хуб ҳал шавад ва ҳамаро омехта карда ба декамон меандозем ва баъдан мегузорем дар оташи паст ба муддати 1 соат биҷӯшад то замоне ки оби зербаки мо 1 баробар кам мешавад ва хуб биҷӯшад дар оташи паст ва намакаш, адвияҳояш бори дигар такрор мекунам ки вобастагӣ ба хоҳиши худатон ҳаст. ҳар чӣ ки худатон дӯст медоред илова кунед ва ҳатман зери видеоро ҳам бубинед, унҷо ман андозаҳоро пурра менависам. барои якум ман шӯрбои туркии мерджемек тайёр мекунам ё наск шӯрбо.
хуб 1 соат гузашт ва оби зербаки мо чӣ хеле ки мана дар навор мебинед 1 баробар кам шуд ва инҷо биринҷ ва шӯрбо ҳам тайёр шудааст ва боз дастури ҳам биринҷ ва ҳам шӯрбои туркиро дар зери видео мегузорам барое ки барои шумо фаҳмотар шавад. ва акнун ба зербакамон 1 қуттӣ нахоти сабз ва 1 қуттӣ ҷувори макка меандозем ва ҳамагӣ як тақрибан 10-15 дақиқаи дигар боз дар оташи паст якҷоя ҳамаро меҷӯшонем ва дигар таоми мо омода ҳаст. ва як хубии ин ош бахусус дар рамазон дар он аст ки барои чӣ мо парҳезӣ ҳам мегӯем, барои он ки дар об тайёр мешавад. бинед ки мо ҳамагӣ дар ҳамин зербак 3 қошуқ равған андохтем ва аз ҳама муҳим зуд ҳазм аст, бисёр сабук аст. масалан оши тоҷикии худамонро хӯрем, баъди хӯрдан шахс худашро вазнин ҳис мекунад, зуд ҳазм нест, дер ҳазм мешавад. вале ин ош чунин нест, ҳам қадар сабук аст. ҳатман омода кунед, худатон боварӣ ҳосил мекунед ки чунин аст. ва барои масалан дохилаш ҳамагӣ шоҳид будед ки 3 қошуқ равған андохтем ва ҳозир тарзи пурра кашида ва хӯрданашро ҳам барои шумо дуруст хӯрданашро ҳам нишон медиҳам. барои ҳамин видеоро то охир бобинед. ва аввал шӯрборо мекашам ва шӯрборо камтар барвақттар мекашам то камтар хунуктар шавад, зеро гарму гарм ҳам хӯрданаш зарар аст, ҳам душвор аст. ва маҳсулотҳои якум ва дигар чизҳои дастархонро мегузорам ва баъди оне ки якумро кашидам, баъд ҳозир таоми дуюмро кашида ва дастархон мегузорам ва дигар ҳама чиз барои ифтор омода ҳаст.